салом алейкум. Нои ман Рустам Ашуров ҳамаи шуморо барои тамошои анами навор таклиф мекунам. Як чанд лаҳза вақти шуморо мегирам ва умедворам ки дар зери комментария фикрҳои худтона солимона менависем. хуб, шаҳри Ворух, сарҳади ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистон. Охирон замон дар байни ду миллат, ду давлат камтарак проблемаи масъалаи замин. ва ман хиёл мекунам ки ин проблемае нестае ки ҳал нашаванда бошад. ва ман ранги аъзои миллати тоҷик ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон естественно бетараф истода натонистам ва ҳамин видеора кардистам. ва ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки шуморам бетараф набошед, аммо бетарафе ки солимона, яъне ки як видеонавора тамошо карда дар ин видеонавор як инсон фақат ҳамин гапҳои гап мезанад ки хиёл мекунӣ бовараш кунӣ, аммо шумо бовар накунед. вақте ки давлати шуморо сиёҳ кардаистанд, барои чӣ шумо бояд бовар кунед? Барои чӣ шумо бовар мекунед? Савол. вақте ки боли мени мозгтона включар карда агар фикр кунед, шумо бояд вақте ки ин парара гӯш карден, бояд ин парарам гӯш кунед ва худтон андеша кунед ки кадомиш рост мега, кадомиш дурӯғ мега. барое ки ҳозир информатсионный века ва ҳозир ҷангам шава, фақат информатсионный бояд ҷанг шава. ман просто комментариёро хондастам, менависанд мо метарсем, ай фалонӣ метарсем, қудрати ҷангкунӣ надорем, забонмо кӯтоҳай, гуфта комментариёро мехонам. ман ҳайрон мемонам хеле комментария нависода. ман шумо да як гапа гуфтанем ки давлати мо любой чида қодирай, любой чида ҷавоб гуфтан метавонад. аммо вақтҳои ҷанг гузашт рафт. ҳозир хеле проблемо дипломатически ҳал мешавад. яъне ки аъзои ваё мебиёнд мешинанд, калонои мо мебиёнд мешинанд столи переговорнида, делегатсияшон мебиёнд, делегатсияи мо мебиёнд, папкаву дафтару ручкаҳоро бароварда дар пеши шоҳидо переговор карда ҳал мекунанд. ҳал шидестай. яъне ки одамое ки 20 сола, 22 сола, 18 солора ҳамин каналҳои ки 100,000 просмотр доранд, видеоҳои сиёсӣ доранд, ёшои мора ақлшона, фикршона ҷазир мекунанд ки против давлат мо бихезанд. замонаи тенҷида и кида дар корае. ман боварӣ дорам ки касе охирон 1 сол, ним сол дар ҷумҳурии Тоҷикистон буд, ягон чида уже бовар намекунам, барое ки чашми хичон карди дидестае ки Таҷикистон процветает. ман як видеомда гуфтагӣ будам ва ҳозирам мегӯм, давлати мо ҳоли ёшай. камтара ки дигар бачаҳо сабр кунед, олам гулистон мешавад. айни замон ҳозир мо дар ягон хел ҷанг дар кор неста. бачаҳо умри худтона ҷазир накунед, зиндагии худтона ҷазир накунед. шумо ғарибӣ барои чӣ рафтен? барои як бурда нон кор карда хона роӣ кунем гуфта. ва падару модари шумо аз шумо ба умедае ки шумо соҳу саломат мебиёед бари фарзандтон, бари зану кӯдактон. ҳамин хотир бачаҳо айни замон биен просто дар бари ҳамчун как миллат дар бари давлат мо бошем. ҳозир поддержка накунем, мо дигар чӣ дар корем? яъне ки мо ҳамчун как миллат давлата дар корем, давлат мода дар кора. киҷое ки бирем мо намегем ки мо ягон италиянецем. мо фақат паспорти тоҷикӣ нишон медиҳем ки фахрона дар сарҳади любой ҷумҳурии дигар давлатҳо бигем ки мо тоҷик ҳастем. ҳамин хотир бачаҳо ин фикри шахсии ман буд. ин фикр карди ман ҳамаи шуморо маҷбур карда наметавонам ки фикри ман карди шумо розӣ бошед гуфта. ва ин видео танҳо барои аудиторияи хидмат. ва ин видеоро тамошо карда ман хиёл мекунам ки фикри шумо, фикри ман карди дуруст мебиёяд. ҳаматонда муваффақият, саломат бошед. ҳаматонро дӯст медорам.
то видеоҳои оянда.